дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. кумитаҳои давлатии амнияти миллии тоҷикистон ва қирғизистон протоколи қатъи муноқишаи марзиро ба имзо расонинданд. роғун минтақаи сайёҳӣ, дар ин бора қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба тасвиб расид. раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода бо намояндагони васоити ахбори омма мулоқот намуд. бостоншиносон бори нахуст маданияти моддии панҷакенди замони Сомонёнро таҳқиқ менамоянд. суҳбате гарму самимӣ бо вакилони иҷлосияи таърихӣ. кумитаҳои давлатии амнияти миллии тоҷикистон ва қирғизистон протоколи қатъи муноқишаи марзиро ба имзо расонинданд. дар ин бора Амид Ховар иттилоъ медиҳад. раиси кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон Саймомин Ятимов ва раиси кумитаи давлатии амнияти миллии қирғизистон Қамчибек Ташиев дар нуқтаи гузаргоҳи сарҳадии Қызилбел гуфтушунид анҷом дода, дар хусуси қатъ намудани низоъ дар сарҳади ду кишвар протокол ба имзо расонинданд. ду ҷониб изҳори умедворӣ намуданд, ки бандҳои созишномаи имзошуда мавриди иҷрои амалӣ қарор мегиранд ва дар сарҳади ду давлат суботу оромӣ ва ҳамдигарфаҳмии комил барқарор мегардад. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 31 августи соли 2022 қарор дар бораи минтақаи сайёҳии Роғун ба тасвиб расид, ки ба рушди соҳаи сайёҳӣ дар шаҳр ва минбаъд ҳамчун минтақаи сайёҳӣ рушд кардани Роғун такони ҷиддӣ мебахшад. чунин иброз намуд дар суҳбат бо хабарнигори Амид Ховар муовини раиси шаҳри Роғун Баҳром Шарафзода. мавсуф зикр намуд, ки дар айни замон ҷиҳати таҳияи барномаи рушди минтақаи сайёҳии Роғун масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Роғун дар ҳамкорӣ бо кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон тадбирҳои судманд андешта истоданд. бояд гуфт, ки дар ҳудуди шаҳри Роғун зиёд аз 30 мавзеи ҷолиби сайёҳӣ, 73 инфрасохтори хизматрасонӣ муайян карда шуданд. аз рӯи имконияти бузурги табиӣ ва фарҳангию таърихӣ шаҳри Роғун барои рушди сайёҳӣ мусоид аст. минтақаҳои ғашён, ёнақш ва марғзори ҷамоати деҳотӣ қадди оби шаҳри Роғун барои сайёҳии табобатӣ, кӯҳнавардӣ ва пиёдагардӣ хеле мусоид мебошад. раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода бо намояндагони воситаҳои ахбори оммаи ватанӣ ва хориҷӣ мулоқот кард. дар ҷамоати деҳотии чоркӯҳи шаҳри Исфара як гурӯҳ намояндагони воситаҳои ахбори оммаи минтақавӣ ва байналмилалӣ бо оқибатҳои ҳуҷуми таҷовузкоронаи низомиёни Қирғизистон шинос гардиданд. зимни суҳбат роҳбари вилоят вобаста ба вазъи зиндагии мардум, оқибатҳои даргириҳои мусаллаҳона, зиёни расида, дастгирии сокинони зарардида аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, хоса пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва шахсони саховатпеша маълумот дод. хабарнигорони РИА Новости, ОРТ, BBC, Амид Ховар, Спутник, Радиои Озодӣ, Авеста ва рӯзноманигорони мустақилу блогерон аз маҳалли ҳодиса гузоришҳо омода намуданд. дар ин бора Амид Ховар иттилоъ медиҳад. дар асоси дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода аз деҳоти шаҳри Исфара боздид карда ба наздикону пайвандони сокиноне, ки дар натиҷаи ҳамлаи ноҷавонмардонаи низомиёни Қирғизистон ҳалок шуданд, изҳори ҳамдардӣ намуд. раиси вилоят аз номи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба аҳли оилаи ҳалокшудагони деҳоти Ворух, Чоркӯҳ, Навгилем ва Кӯлканди шаҳри Исфара ҳамдардӣ баён намуда изҳор дошт, ки қаҳрамониву ҷоннисориҳои шаҳидони ватан дар сеҳваҳои таърихи миллат абадан сабт мекардад. раиси вилоят ҳамзамон таъкид кард, ки тамоми хонаҳои истиқоматии сокинон, ки вайрон шудааст, тибқи супориши сарвари давлат то моҳи ноябри соли ҷорӣ пурра омода карда мешавад. бостоншиносони тоҷик бо роҳбарии ходими илмии Институти таърих, бостоншиносӣ ва мардумшиносӣ ба номи Аҳмади Дониши Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон Шарофиддин Қурбонов давоми 6 мавсими корҳои бостоншиносӣ, ки ба омӯзиши муфассали фарҳанги моддии Панҷакент дар асрҳои 9 ибтидои асри 13 нигаронда шуда буд, маълум карданд, ки дар ин давра шаҳри Бостоне дар қисмати шарқии Панҷакенти муосир ҷойгир шуда будааст. бояд гуфт, ки қисми асосии қабатҳои мадании ин давра дар зери биноҳои зичи
замонавӣ ҷойгир буда барои ҳафриёд душвориҳои муайян ба вуҷуд меоранд, аммо ба ҳар ҳол экспедитсия таҳқиқоти худро давом дода дар қисматҳои аз худ нашуда бо истифодаи имконияти мавҷуда ҳафриёд мегузоранд, гуфт ходими илмии осорхонаи миллии босонии Тоҷикистон Абдураҳмон Пӯлотов ба хабарнигори Амид Ховар. Абдураҳмон Пӯлотов афзуд, ки бо оғози ҳар мавсим маълумоти нав пайдо мешавад. Хонаҳои истиқоматӣ ва хизмати маишӣ кушода шуданд, ки дар онҳо меъмории асри миёнагӣ, масолиҳаи бинокорӣ ва техникаи бинокориро равшан дидан мумкин аст. Бозёфти ҷолиб ин ҳуҷраи таҳоратхона мебошад, ки фарши он бо хиштҳои пухташуда пӯшонида шуда буд. дар мобайни хона чоҳи 8 гӯша ёфт шуд, ки дар паҳлӯи он дар рӯи фарш зарфи сафолии мунаққаш меистод. шумораи зиёди бозёфтҳо пораҳои зарфҳои сафолии сирдор, мунаққаш ва сирнашуда мебошанд. маснуоти пора-пора ва будуни шишаю металлӣ тангаҳо аксар вақт вомехӯранд. ҳар як бозёфт бо тарзи худ беназир, нодир ва сазовори таваҷҷӯҳи махсус аст. табақ, коса ва чароғҳои бадии сирдор, ки бо ороишҳои гуногун оро дода шуда буданд, на танҳо барои корҳои амалӣ, балки барои ороиши дохили хона низ истифода мешуданд. зарфҳои аз гили сурх сохта шудаи шаклҳои гуногун, кӯза, дик, косаву нимкосаҳо, хумча, хурмачаҳо, ки бо расмҳои қаҳваранг, сурх ё сиёҳ хеле зиннат ёфта буданд, сохта шуда дар шаҳр ба фурӯш бароварда ё иваз карда мешуданд. маҳсулоти шишагӣ аз қабили шишаҳои атриёт, шиша, графин, чароғҳо, сиёҳдонҳо, мӯҳраҳо, сумаку тувакҳо, пораҳои шишаи тиреза аз завқ ва тарзи зиндагии мардуми шаҳрҳои асри миёнагӣ нақл мекунанд. маҳсулоти металлӣ дар рӯзгор ва хоҷагидорӣ истифода мешуданд. маводи ёфтшуда фонди осорхонаи Панҷакенди қадимро пурра мекунад. Абдураҳмон Пӯлотов иброз дошт, ки тадқиқоти бостоншиносии Панҷакенд ва болооби водии Зарафшон соли 1946 оғоз гардида буд. дар ин муддат дар минтақа шумораи зиёди ёдгориҳои босонӣ кашф карда шуданд, ки машҳуртарини онҳо Панҷакенди қадим, Саразм, Санҷаршоҳ, қалъаи кӯҳи Муғ, шаҳраки Ҳисорак мебошанд. омӯзиши ин ёдгориҳо то имрӯз идома дорад. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо вакилони Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, иштирокчиёни иҷлосияи таърихии 16-уми Шӯрои Олӣ Бобораҷаб Бобоев ва Шириншоҳ Шафоатов суҳбати гарму самимӣ орост. дар ин суҳбат Бобораҷаб Бобоев ва Шириншоҳ Шафоатов аз хотираҳо ва таассуроташон аз ин иҷлосияи тақдирсоз, ки имсол ба баргузориаш 30 сол пур мешавад, нақл намуда, лаҳзаҳои хотирмони онро ёдоварӣ карданд. дар ин суҳбати самимӣ муҳиту вазъи сиёсии хеле мураккаби баргузории иҷлосия, хатарҳое, ки ба ниҳоди давлатдории Тоҷикистон таҳдид менамуд, аз дидгоҳи имрӯз таҳлил шуда, интихоби муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳайси раиси Шӯрои Олӣ ва сарвари давлат аз дастоварди бузурги он дониста шуд. ба таъкиди ҳамсуҳбатон маҳз ҷасорат, хиради сиёсии фарзанди фарзонаи миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имконият фароҳам овард, ки оташи ҷанги шаҳрвандии хомӯш, сулҳу субот дар ҷомеа барқарор гардида, Тоҷикистон ба марҳилаи рушд ва шукуфоӣ ворид шуда, дар ҷомеаи ҷаҳонӣ ҳамчун давлати демократию дунявӣ, сулҳпарвар ва ташаббускори иқдомҳои муҳим шинохта шавад. шунавандагони азиз, ин буд барномаи иттилоотии хабар. то барномаҳои навбатӣ саломату сарбаланд бошед. хайр. барномаи иттилоотии хабар. аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.